ин гурӯҳи довталабон ба муассисаи таълимии ғайридавлатии коллеҷи тиббии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои аз наздик шинос шудан бо кору фаъолияти ин ҷо ташриф оварданд. Барои шинос намудани довталабон бо шарту шароити таълим рӯзи дарҳои кушод баргузор гашт. Аз субҳ хатмкунандагони имсола имконият пайдо карданд ки дар раванди машғулиятҳо ширкат варзанд. Коллеҷи тибби соли 2014 таъсис ёфта баъди хатми синфи 9 ва 11 довталабонро қабул мекунад. тайёр кардан ба шумоён чӣ тавр дамоба аз растаниёи шифобахш манҷиба растаниёи шифобахши бисёри аз онҳо маводҳои доругӣ тайёр. таҳсили донишҷӯён шартномавӣ мебошад. маблағи пардохт аз 4600 сомонӣ то 5400 сомонӣ аст. 75% донишҷӯёнро духтарон ташкил мекунанд. соли гузашта меъёри қабул барои 615 нафар муайян гашта ба воситаи имтиҳони маркази миллии тестии довталабон қабул гардиданд. то ин дам 792 нафар соҳиб маълумот гашта 400 нафар ҷойи кори доимӣ пайдо карданд. боиси қайд мебошад ки имрӯз дар коллеҷ ду факулта аз рӯи 4 ихтисос корбарӣ менамоянд. инҳо ҳам бошанд ихтисоси кори ҳамширагӣ пас аз хатми синфи 9, ихтисоси момодоягӣ, ихтисоси дорусозӣ ва ихтисоси кори ҳамширагӣ дар косметология мебошанд ки имрӯз намин довталабон мактабхонон омада бо шарту шароити онҳо шинос шуда истодаанд. ҳарчанд аз ташкили коллеҷи тиббӣ фурсати кам гузашта бошад ҳам имрӯз барои таълиму тадрис имконият муҳайё аст. хобгоҳ, лаборатория, синфхонаҳо барои дарсҳои лексионӣ, гузарондани машғулиятҳо фаъоланд. хобгоҳ танҳо барои духтарон пешбинӣ шуда имрӯз 60 нафар дар он ҷойгир карда шудааст. то имрӯз аз он маълумоте ки мо дорем зиёда аз 60% тамомкунандагони коллеҷ бо кор таъмин мебошанд. онҳо на фақат дар беморхона ё ин ки муассисаҳои тиббии намин шаҳру ноҳияҳо балки берун аз он дар хориҷа ҳам кор ва фаъолият мебаранд. мо то имрӯз бисёр мактубҳо аз он муассисаҳо гирифтаем ки бо ин ифтихор мекунем. донишҷӯёне ки айни замон дар коллеҷи тиббӣ таҳсил мекунанд аз тарзи дарсгузарии устодон қаноатманд буда дар оянда барои такмил додани илму дониши худ нақшаҳои зиёде доранд. чӣ тавре ки ман аз хурди хоҳиши ҳамшира шуданро доштам. соли 2019 ман бо воситаи маркази миллии тестӣ ба коллеҷи тиббии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дониши худро супурда ба он ҷо дохил шудам. дар ин ҷо муаллимон аз ҳамаи фанҳо дарс медиҳанд ки барои ман ҳамаи онҳо писанд мебошад. ман дар ин ҷо ихтисоси кори ҳамширагиро интихоб намудам. барои ман ин ихтисос хеле писанд мебошад ва ман кори худро дӯст медорам. довталабоне ки хоҳиши таҳсил дар коллеҷи тиббии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров доранд метавонанд ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод карда тавассути маркази миллии тестӣ коллеҷи мазкурро интихоб намоянд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.